кумитаи ҳолатҳои фавқулода паёмади офатҳои табиии 21 апрелро шарҳ дод. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ хабар дод, ки давоми як шабонарӯзи гузашта дар қаламрави кишвар шамоли шадид ҷамъишавии селу сангпораҳо ба қайд гирифта шудааст. санаи 21 апрел соати 9:50 субҳ дар 423 ва 427 километри роҳҳои мошингарди душанбе дарвоз ванҷ хоруғ сангрезӣ ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷа ин қитоъ баста ва ҳамон рӯз тозаву роҳ кушода шудааст. инчунин дар натиҷаи обшавии шадиди барф соати 10:43 дар 29 километри роҳи автомобилгарди рӯшон бартанг сел омадааст. дар натиҷа роҳ баста шуда айни замон корҳо оид ба бартараф кардани оқибатҳои офат идома доранд. худи ҳамин рӯз соати 19:45 шамоли шадид боми хонаи истиқоматии сокини деҳаи делохи ноҳияи ишбоширо канда бурдааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиӣ гражданӣ иттилоъ медиҳад, ки дар натиҷа офатҳои табиии 21 апрел қурбониён нестанд. пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. пардифен аз ширкати вегафарм. пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.